субҳи 11 июн Шавкат Мирзиёев, президенти ҷумҳурии Ӯзбекистонро дар фурудгоҳи шаҳри Хуҷанд Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон пешвоз гирифт ва дар ин сафари дурӯза ӯро ҳамроҳӣ хоҳад кард. ин нахустин сафари раҳбарияти олии кишвари Ӯзбекистон баъд аз интихоб шуданаш ба симати президентӣ аст ва намояндагони аҳли ҷомеаи вилояти Суғд бо рақсу суруд, риояи анъанаю суннатҳои хоси ҳамсоягӣ, дӯстию рафоқат ва меҳру муҳаббат гарму самимӣ ӯро истиқбол гирифтанд. нахуст то нисфирӯзӣ раҳбарони Тоҷикистону Ӯзбекистон бо зиёён ва фаъолони вилояти Суғд дар қасри Арбоб мулоқот карданд. чун аз аввал ба ҳадси коршиносон ва ҳамсӯҳбатон аз долонҳои ҳукуматӣ ҳадафи ин сафар тақвият додани имконоти иқтисодию стратегии ду кишвар гуфта мешуд, имрӯз раиси ҷумҳурони ду кишвар аз чанд корхонаҳои саноатии шимоли Тоҷикистон, аз ҷумла аз корхонаи қолинҳои Қайроқум ошноӣ пайдо карданд. ҳамчунин гуфта мешавад, ки дар назди ин корхона намоиши маҳсулоти корхонаҳои саноатии вилоят барпо мегардад ва имконоту иқтидори истеҳсолии саноатии Суғд муаррифӣ мешавад. дар доираи ин сафар давоми рӯз меҳмонон аз обанбори баҳри Тоҷик дидан карда ва дар боғи миллии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров маҳсулоти кишоварзии боғдорони вилояти Суғд ба маърази тамошои сарони ду кишвар гузошта мешавад.